Ассалом, духтарако соза назен саломати хубай борои идона омадай магазини турки Пари Принцесс омадагем. Нигоҳ кунед. Иҷада ду магазинай, магазин рақами 41 ва 40. Ҳар душа манам хеб плакати Пари Принцесс номи страничкашонай марамад. Биёен духтарако ҳами хеборакои фасон овардаган ҳамаш турки бори идона. Акция рафтестай беҳтарин нархҳо каси пешниҳод кардаган сифатҳои борда гап нест. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 11 дарвоза риади магазинои шишагӣ даян тамошобино. Ина марҳамат биёен аз наздик бинен якора бинен. Охи чиха хушручан турки оригинал 75 сомон. Ҳозир ман ҷудогона бо ҳар як таира навор гирифта шумода нишон метам. Ина мудоша бинен шортикакои ҷинскати ино 110 сомонанд. Аҷоиб фасонак мана шортикакошона бобинен. Охи чиха хушру борои бренд духтарако ҳозир ворид мегардем. Аз дохил ма шумода нишон метим. Яке аз анами магазиношона ҳозир нишон метим. Биненда аз амин навараждёни сар карда то размерои калона то подростковра ҳастай размер. Мана двойкача, малюткои фасон, тройка, киртача хулас ҳам духтарона ҳам писарона. Иёра бинен охи чихе фасонакане ва ира бинен необычни боракои хушру доранд. Як боракак биёенда духтарако маъқултон мешава. Ина қисми либосои бачагишам бинен чихе фасон. Ҳам двойкачош ҳаст, ҳам тройкачош. Мана марҳамат ҳами ду магазин ҳамаш борош новинкае, ҳамаш мисол бори брендовия ина нархошон ҳаст. Биёен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен, харидорӣ кунен. Аксияҳо низ ҳаст. Ҳама шумода дар рафти навор бо якта ба якта хушру карда нишон метам. Духтарако нигоҳ кунен иққаи яко хушручаян акция рафтестай. Нигоҳ кунен турецки оригинал 50 сомон штагай бовар мекунен. Мана марҳамат дар кортон бошад 50 сомони. Кадомеша мегирен 50 сомон. Иша фасонай, иша фасонай. Ира бинен охи аҷоиб хушруча. Ина марҳамат турки нархошон қимат будан духтаро акция эълон кардаган 50 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11 12 дарвоза даян духтаро марҳамат биёен мағозаи Пари Принцесс плакатошон ҳаст. Мағозаи рақами 40 ва 41. Вай ира бинен шапкача дорад бо иқа хушручая. Ина туҳфа бурдан даям фасонай фарзандои хитон даям гирен чиха хушруча. Марҳамат 50 сомон ҳамагӣ. Материалошку роҳатай барои кӯдак турецки оригинал. Мана нигоҳ куненда материалакошон чиха хушручай. Хулоса 50 сомон. Нигоҳ кунед духтарако ҳами қадар киртачои фасони туркӣ омадай идона бори нав марҳамат. Ина абадочикатян аҷоиб хушру размерошон аз ами 6 моҳа то 2 солара мешава. Бинен чихе фасонакане аҷоиб. Бод ин нуқтаи савдора чандин бор шид ма шумода тавсия метиҳам. Магазини туркӣ тамоми борошон турецкияи оригинал тамоми брендҳои туркира ан амин нуқтаи савдода пайдо мекунен. Мана киртачои идона омадагиай ҳозир ма ҷудогона бо навор мегирам. Размерои калоншам ҳаст. Аз вай моделоям бинен духтарако. Баъд бо бачагиам доранд. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор марҳамат биёен 11 дарвоза яъне байни 11 ва 12 мешад. риади магазинои шишагӣ магазини Пари Принцесс плакачон ҳастай. магазин рақами 40 41 ба осонӣ пайдошон мекунен. ира бинен охи чихе фасонакане. ино медонен ҳам хе мулоимай кӯдак дар роҳат. анаи модел бошад аз 3 моҳа то 2 солара аз 3 моҳа то 2 солара размер ҳаст. Мана беҳадам хушруча роҳат барои кӯдаки шумо. ира бинен охи чихе хушручаян тамошобино. ина бори новинкаи идона тоза туркӣ дар мағозаи Пари Принцесс. ҳатман биёен страничкашонам отметид кардагием духтарако биёен аз наздик бинен. омада наметонед бинависен доставкатон мекунанд. турецки оригинал бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11 ва 12 дарвозаян. магазини рақами 40 41 вайшон плакачон ҳаст. ба осонӣ меёбен. як боракак икртора бинен размерошон бошад медонен аз ҳамин иққаи цветш хушручай размеро аз ҳамин 2 сола сар мешавад то 5-6 солара дуруст мегира. ина марҳамат дар кортон боша омада бинен. омада наметонен нависен доставкатон мекунанд. беҳадам киртачои фасони идона бисёр омадагай. ира бинен интихоба бинен чихе зиёдай. хулоса
имконият дошта бошен биёен пӯшонен гирен духтарако. омадан натонен нависен худшон шумода равон мекунанд. ҳозир бачагишам ҳаст ва ёшам шумода нишон метиҳам. марамат интихоб кунен. ҳозир духтарако дариҷа мехоҳам шумода двойкачаву тройкачаҳои туркира навинкора нишон диҳам. бовар кунен ҳамин қадар хушрӯчаян. мана нигоҳ кунен двойкачара диден 165 сомон бори нав. аҷоиб хушрӯча мана ҷинсакая ва якш аз 2 сола то 5 солара размер ҳаст. ана инаш 120 сомон. инам ҳам хеласинка дора. сифатошон бовар кунен беҳтаринай. ҳамаш турецки. мана ира бинен муслинай материалаш аҷоиб хушрӯча. аз ин сафедчам ҳастай размерора доранд. мана ино 170 сомон духтарако. марҳамат интихоба як боракак биненда иҷода ҳам двойка вай ира бинен 155 сомон. ин юбкачаша бинен ин моделака бинен охи духтарако ира бинен. ҳозир ма ҷудогона бо бачагишам навор мегирам. аз ин нуқтаи савдо тамошо кунен. мана иша бинен муслинай шортикчаш ҷинсай охи ку интихоб ба дараҷаи оли хушрӯвай. мана ёша бинен иш бо паплинакай иша бинен инаш аз инда хушрӯвай инаш аз инда хушрӯвай ира бинен ва ина тӯҳфа мегирен барои фарзандои худтон мегирен. ҳам хеборакои эксклюзив дар кортон боша либосакои фасони идона аз ҳамин навараждёни аз малютка сар карда то размерои подростковира дар ин нуқтаи савдо шумо анамхе либосакои фасона пайдо мекунед. аз ин нуқтаи савдо мана иноша бинен ҳамаш ку лёнай пахтаи тозаяй муслинай. хулас ина дидестена нархош катямаш аст. ба ҳазур омада тамошо карда интихоб кунен. омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 12 дарвоза даяндухтаро марҳамат Пари Принцесс плакачон ҳаста ряди магазинои шишагӣ магазин рақами 40 ва 41. иқафасона ира бинен аҷоибот муслинви бодикай боихе абадочик дора. вай роҳатае бовар кунен духтарако. тӯҳфаям барен тӯҳфаи беҳтарин мешава. мана ина ёра бинен чихе хушрӯ. хулоса ҳамайчи дар ин нуқтаи савдо ҳаст. турецки оригинал. анак очаҷонакои азиз як боракак и тройкаора нигоҳ куненда чихе хушрӯванд. борои идонаи туркӣ барои фарзандои шумо. ма ҷудогона духтариша навор гирифтам. анака бачагиша бинен чихе фасонакан ҳам двойка ҳам тройка тамоми намудаш ҳастай. турецки оригинал магазини туркияиҷа биёен. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 12 дарвоза даян ряди магазинои шишагӣ Пари Принцесс ренҷкашонам ҳастай. магазин рақами 40 41. ира бинен қафасонан материалакош даку гап нест духтаро. марҳамат размеро бошанд аз ҳамин 3 моҳа сар мешавад то 2 солара размер ҳастай. иҷада бо размерои калон то подростковирам доранд ва ёша бо ма ҷудогона навор мегирам. мемонам ҳатман тамошо кунен. духтаро омада натонен нависен шуна худшон шумода доставка мекунанд. борои эксклюзив аҳамиятенда хеле бурако ҳар ҷода нестай. ҳам сифатошон хушрӯчаян. мана нигоҳ кунен ҳам моделакое ҳаст ки камёфтай. мана марамат як боракак и тарафа тамошо кунен. охичихе бисёра интихоб. ҳамаи ҳамин мана тройка ҳаст двойка ҳаст. ҳамаи ҳамин барои фарзандои шумо. ана тройкачаҳои идонаям омад. духтаракои азиз ина биёин барои фарзандотон харидорӣ кунен. ҳамқа хушрӯчаян ира бинен тройкачаҳои фасоне ки дар ягон ҷо нестай. шумо дар мағозаи Пари Принцесс пайдо мекунед. турецки оригинал. марамат ина нархош навистагиай ҳар якташа диден тройкаи хушрӯ фасон воима гуфти гапо бои нархо ҳар хела 250 сомон 180 сомон 230 сомон 200 сомон. мана ин моделака нигоҳ кунед двойкача буркушкати чихе фасонаи 200 сомоне бори идона. ана ин модел бошад 170 сомон ҳамагӣ. марҳамат бори новинка бори фасоне ки ҳар ҷода нест. ина биёен Пари Принцесса шумо пайдо мекунен. размеро аз 1 сола то 8 солара ҳаст. аз 1 сола то 8 солара меёбен. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 12 дарвоза даян мағозаи Пари Принцесс плакатчон ҳаст. ряди магазинои шишагӣ даян мағозаи рақами 40 41. тамоми намудуш ҳаст. мана биёен харидорӣ кунен. омада натонен духтарако нависен дар равакак шумода доставка мекунанд.
ана ай двойкачора нигоҳ кунед духтарако тоза турецкан ира бинед охи чӣ фасонакан яктаи дутаи мондагиай аксияи грандиозни сар додагиам 50 сомон ина марҳамат духтарако успед кунен 50 сомонӣ омада харидорӣ кунен омада натунен нависен доставкатон мекунанд беҳад фасон турецки оригинал бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-12 дарвоза мешава магазини Пари Принцесс тамошобинон плакатчон ҳастай ряди магазинои шишагидаен 40 ва 41 магазин хушругиша бинен охи духтаро бинен аҷоибот фасонакай баъд сифаташку сифати олияй турецки оригинал марҳамат ҳамагӣ 50 сомон барои савдо мегирен барои ихтон мегирен барои фарзандотон мисол метавонен омада харидорӣ кунед 50 сомон ана баъд ҳозир бо якду модели дигааш ҳастай духтаро ино 110-120 сомона буданд нархошон 70 сомон шида мана ино 70 сомонӣ бренди Люси тамошобино мана бинен чӣ хушрӯчаян 70 сомон кадом меша ки гирен 70 сомонӣ рангоша бинен охи чӣ ярки фасони хушрӯчаян мана марҳамат беҳад хушрӯ барои кӯдакако нархошон 70 сомон рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунен бо шумода пурра карда мефаҳмонанд мана иша бинен иша ишта хушрӯ размеро ҳамаш ҳастай аксияи калонтарин рафта истодаи тамошобино барои ид марҳамат касседа дар кор нигоҳ куненда тройкачаҳои фасони хушрӯви туркӣ 100 сомон шудагай бовар мекунед ира бинед сифаташон да гап нест мана 180 185 нархошон анам хел нархгузорӣ буд ҳозир бошад 100 сомон қисми поёна бинед як ряди поён ҳамаш 100 сомонӣ сифаташон да гап нест марҳамат касонеда ки дар корай муроҷиат кунед доставка мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-12 дарвоза магазини Пари Принцесс ряди магазинои шишагӣ 40 ва 41 магазин иҷада бо новинкаҳо ҳаст ино бо нархош ҳар хелае тамошобино мана 230 сомона 180 сомона ино нархошон ҳамин нархи пешина қисми поён бошад ҳамаш 100 сомонӣ марҳамат биёен баъд тамошобино нигоҳ кунен подросткови размеро мекованд бисёр анаи двойкачаҳои ряди болора бинен ҳамаш размерои подросткови ҳамаш 100 сомон бовар мекунен мана бинен ҳози духтаронашам ҳаст бачаги шортикошон кати ази духтаронашам нишон метиҳам ва духтаронашам бинен духтарако ласинош кати ряди болора биненда ҳамуно ҳамаш 100 сомон хеле нарх ягон ҷода нест ки турки 100 сомон бошад лекин биёен мағозаи Пари Принцессда аксияи идона аксияи грандиозни рафта истодай бо нархи дастрас омада харидорӣ кунен духтарако ҳамқадар аксияи беҳтарин рафтаистай дар магазини туркӣ нигоҳ кунен инами двойкачаҳои фасон размероша бинен чӣ калонаки хушрӯай 100 сомон шудагай ино 220 сомон 180 сомон кам набуданд ҳозир медонен 100 сомон аксияи идона успед кунен ласиноошон катиян диден дарози хушрӯи ласиноошон касседа дар кор марҳамат и духтариша ҳозир бачагишам ҳастай дигари наворда то охира тамошо кунен ҳамин навора нишон метиҳем 100 сомон дар Пари Принцесс бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-12 дарвоза ряди магазинои шишагӣ магазини Пари Принцесс ду магазинай 40 ва 41 ҳардуи ҳамин магазинода грандиозна аксия рафтаистай успед кунед бачагиша дидена чиха хушрӯ то подросткови размерора ҳастай марҳамат ҳаминошам 100 сомон шушта кӯдакода мепӯшонен ҳичи намешава сифаташ сифати беҳтаринаи нархи арзон марҳамат страничкашона отметид мекунам рақамошон ҳаст дар рӯи экран бинависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен анака як боракаги магазина тамошо кунен обши абзор мекунем биненда духтарако иҷада киртаакҳои фасон двойкачаҳои хушрӯ тройкаҳои хушрӯ хулас ҳамаи чӣ ҳастай ҳозир аксия рафтаистай арзон шудагай биёен